салом дӯстон, суханҳои имрӯз на ба чемпионатҳои бузурги Аврупо дахл дораду на ба ҷоми Осиё. Суҳбати мо имрӯз дар бораи Лигаи олии Тоҷикистон хоҳад буд. Зеро баъди маълум шудани ҳаҷми ҳаққи аъзогӣ бояд ки камтар андешаам баён кунем. Мо медонем ки шумо мехоҳед дар бораи футболи тоҷикӣ бисёртар гап занем. Ин хоҳиши шумо иҷро мешавад. Фақат лайки қиматбоҳои худро гузоред. Агар ин видео 2000 лайк гирад, мо мавзӯи ҷолибтарини футболи ватаниро бароятон баррасӣ мекунем. Дӯстон, имрӯз низ давоми бозиҳои топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Хабари расмӣ аз Лигаи футболи Тоҷикистон атрофи аъзогии дастҳои иштирокчӣ албатта боло шудани ҳаҷми он аст. Боло бурдани чунин маблағ ё худ ба забони фаҳмо взноси дастҳо дар Лигаи олӣ ва Лигаи якум мебошад. Акнун дастҳои футбол барои ширкат дар Лигаи олӣ 80 000 сомонӣ бояд пардохт кунанд. Пардохти ин маблағ агар барои хуҷанду истиқлол бо равшан бар ин дастҳо мушкилӣ пеш наорад, ҳастанд дастҳое ки дар пардохтани ин маблағ агар сахт азобам накашанд, балки гирифтори дарди сар мешаванд. Масалан, Файзқан ки ҳарсола мушкилии пулӣ дорад, метавонад бо пардохти ҳаққи аъзогии бештар проблемааш зиёдтар шавад. Дар Лигаи якум бошад дастҳо 40 000 сомонӣ пеш аз саршавии мусобиқа бояд супоранд. Пеш аз оне ки дар мавриди Лигаи якум ҳарф занем, бояд аз маблағи пешина гуфт. То ин дам ҳаққи ширкат дар мусобиқоти Лигаи футболи Тоҷикистон дар Лигаи олӣ 60 000 сомонӣ ва дар Лигаи якум 20 000 сомонӣ буд. Агар ба ростӣ аз зиёд кардани маблағ дар Лигаи якум гап занем, бовар кунед ин худ аз пушт корзании он дастҳои заиф аст. Дар Лигаи якумам дастҳои ба мисоли Регарта даст дар ин сан мушкилӣ надорам, вале агар як мисол аз ҳоли зори тимҳои ба мисоли Ваҳдату Гулистон биёрем, ин худ як нонсенс аст. Ман рости фикр мекунам ки бо зиёд шудани маблағу ҳаққи аъзогӣ сатҳи баргузории сабқатҳои Лигаи якум ранги зиёдатӣ пайдо мекунад. Як мушкилии дигаре ки чун болои сухта намакоб сари дастҳои дарди сарашон бе ин ҳам зиёд бор шуд, ин надодани сару либоси варзишӣ мебошад. Чӣ тавре хабар дода мешавад, имсол барномаи Федератсияи футболи кишвар ки ба васоити он дастҳои футболи кишвар аз буҷети федератсия бо либоси лавозимоти варзишӣ таъмин мегарданд, ба поён расид. Акнун дастҳо бояд аз пули худ пироҳану лавозимоти дигари варзиширо харидорӣ кунанд. Ин маънои онро дорад ки акнун ҳаққи аъзогиам бояд зиёд пардохт карда шавад ва ҳам коре кард то ки либоспулиро ҳам худашон пайдо кунанд. Умед дорем ки либосҳои соли пешинаи як хел тимҳо то ҳол тозаву озода ва нодарида аст. Дар сурати баръакс аз он ҳарос дорем ки ягон даста бо ҷомаву ҷелак ба майдон наояд. Тағйиротҳои Лигаи футболи Тоҷикистон агар назаррас бошанд, қадами дигаре ки дар роҳи футбол гузошта мешавад хело ҳам бузург аст. Ин ҳам пешниҳоди президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказии КАФА, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустам Эмомалӣ ба Созмони Милали Муттаҳид дар масъалаи футбол аст. Шаҳрдори Душанбе ва раиси Федератсияи футболи Тоҷикистон ба Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод намуданд ки нақши футболро дар сатҳи ҷаҳонӣ эътироф карда, бо рӯи қабули қадномаи махсуси Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид рӯзи ҷаҳонии футбол расман эълон гардад. мусаллам аст ки варзиш дар ҳаёти инсоният аз ҷумлаи беҳтарин роҳҳои беҳдошти саломатӣ ва пешбурди тарзи ҳаёти солим, инчунин василаи муҳимтарини пайванди халқу миллатҳои гуногун ба шумор меравад. Мардумони сайёраи Замин бештар аз 150 сол аст ки ба футбол машғуланд ва ин бозӣ аз замони пайдоиш то кунун як вазифа ва як ҳадаф дорад, ки он ба ҳам овардани инсонҳо мебошад. имрӯз ҳатто дар хурдтарин мамлакати олам одамон ба футболбозӣ машғуланд, яъне футбол ҳамчун маҳсули эҷоди тафаккури инсонӣ аз як бозии оддӣ ба омили пайвандгари инсоният табдил ёфтааст. маълум аст ки футбол дар баъзе кишварҳо ҳамчун варзиш маъруф аст, вале он танҳо як бозӣ нест. ин намуди варзиш як падидаи фарҳанги умумиҷаҳонист ки марзҳои миллӣ, монеаҳои забонӣ ва тафовутҳои иҷтимоиву иқтисодиро убур мекунад.
ин як варзишест ки ҷаҳонро муттаҳид месозад ва бо забони универсалӣ сухан мегӯяд, ки ба ҳамагон маълум аст, яъне аз кӯчаҳои пур аз мухлиси шаҳрҳои бузург сар карда то деҳаҳои дурдасттарини ҷаҳон футболро мешиносанду бозӣ мекунанд. бо дар назардошти ин пешниҳод дорам, ки нақши футбол дар сатҳи ҷаҳонӣ эътироф карда дар Созмони Милали Муттаҳид Рӯзи ҷаҳонии футбол аз тариқи қабули қаъдномаи махсуси Маҷмӯъаи умумии Созмони Милали Муттаҳид расман эълон гардад. яъне агар ин пешниҳоди расмиро сода карда фаҳмонем, аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид бояд дар тақвими сол як рӯз ба таври расмӣ чун Рӯзи ҷаҳонии футбол ҷашн гирифта шавад. ин иқдоми ҷаҳонии пешниҳодшуда аз кишвари мо албатта диққати хоса ба рушди футболро нишон медиҳад. аз ҷониби дигар он таваҷҷӯҳи ҷаҳониёнро ба футболи тоҷик ҳам ҷалб карда баъди эълон шудани Рӯзи ҷаҳонии футбол албатта ба кишвар пешниҳодкунанда назари ҷиддӣ мекунанд. Рустаи Омалӣ бошад вақти ирсоли пешниҳод варзиширо василаи муҳимтарини беҳдошти саломатӣ ва пешбурди ҳаёти солим номид. раиси Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳамчунин қайд кард, ки варзиш пайвандгари халқу миллатҳои ҷаҳон аст. ҳамчунин аз таърихи 150-солаи футбол ва воситаи асосии якҷоягии халқҳо будани он ҳам гуфта шуд. чун бозии асосӣ ва дӯстдоштани будани футбол барои ҳама дар кулли кишварҳои дунё, ин варзиши рақами яки дунё бояд, ки рӯзи ҷашнии махсуси худро дар тақвим дошта бошад. муҳимтар аз ҳама он аст, ки ин пешниҳоди арзанда ва қобили диққат аз ҷониби Тоҷикистон расонаӣ шудааст. баъди баромади муваффақи миллипӯшони мо дар Қатар, акнун ин пешниҳоди расмӣ ба Созмони Милали Муттаҳид боз ҳам диққатҳо ба рушди футболи миллати моро бештар мекунад. рӯзи футбол, ки дар тақвими солона пайдо шуд, муаллифи он дигар Тоҷикистон аст. бовар дорем, ки футболи тоҷик рӯз ба рӯз ва соат ба соат рушди суръатноки худро дарёфт мекунад ва ҷаҳониён ҳам аз баромади муваффақи футболбозони диёр пайгир мешаванд. ба ҳамин тамом бори дарам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.